салому дуруди моро бипазиред дӯстони азиз, шумо дар канали Фирӯз FL қарор доред ва имрӯз мехостам ки як мавзӯи бениҳоят муҳимро барои шумо хотиррасон кунам. Дӯстони азиз, чӣ мавзӯъ аст ин мавзӯи муҳим? Бисёре аз шахсон дар бораи Фаберлик маълумот доранд, аммо мутаассифона маълумоти негативӣ. Бисёре аз шахсон маълумоте доранд ки ин маълумотҳо онҳоро намегузорад то ин ки дар ин бизнес пешравӣ намоянд. Ва ман мехоҳам барои ана ҳамин шахсон як чизро хотиррасон кунам ки ҳеҷ гоҳ дер нашудааст барои шурӯъ кардан ва иваз кардани зиндагии хиш. Ва ман Абдуллозода Фирӯз, яке аз директори ширкати Фаберлик, тайёр ҳастам ки бо шумо ҳамкорӣ кунам ва шуморо роҳнамоӣ кунам то ин ки дар ин бизнес муваффақ шаведу пешравӣ кунед. Рости гап, ҳангоме ки манам ба ин бизнес омада будам, ман низ аввал дар худ бовар надоштам. Ман низ аввал пешравӣ карда наметавонистам. Ҳазорҳо нафар пешниҳоди маро рад карда буданд. Дӯстонам ба ҳоли ман механдиданд. Падару модарам маро аз роҳ мезаданд ки мо туро 11 сол мактаб хонондем, мо туро 4 сол донишгоҳ хонондем, ту меравӣ Фаберлик да косметика мефурӯшӣ. Ҳамин хел гапҳо буд. Бисёре аз шахсон фикр мекунанд ки Фаберлик да бизнес кардану соҳиби даромади калон шудан ин фақат фурӯш аст. ту бояд ки хона ба хона гарди бор фурӯшӣ. Лекин не, дӯстони азиз, ин Фаберлики мо тамоман дигар Фаберлик аст. Ва ман шуморо бовар кунонда метавонам ки агар шумо ана ҳамин курсҳои омӯзиши лоиҳаи моро гузаред ва бо мо ҳамкорӣ кунед, шумо метавонед ки дар ин ширкат ба як результати олие бароед. Инро ман худам метавонам қайд кунам. Дар ширкати Фаберлик ҳастанд шахсоне ки онҳо даромад мегиранд, онҳо бениҳоят даромади калон мегиранд ва ин шахсон зиёд, бениҳоят зиёданд. Ва ман ҳоло дар ана ҳамин видео ана ҳамин шахсонро дар ана ҳамин бари худ, бари наворба даромадҳояшонро мемонам ва шумо бинед ки чӣ қадар ана ҳамин шахсон даромад гирифта истоданд. Ва биёед ҳамин хел ман нишон медиҳам ки шумо бинед ки дар ширкати Фаберлик мешавад ки мисол одамон чӣ хел даромад гиранд. Баъдан мехоҳам хотиррасон кунам ки ин бизнеси қонунӣ аст. Дӯстони азиз, шумо вақте ки даромад мегиред аз ширкат, дар давлат налог супорида, нафақапурӣ супорида, шумо ба собиқаи корӣ меравад. Масалан бинед, ина одам вақте ки ширкатда омада аъзо мешавад ва соҳиби даромад мешавад, мана бинед ки амин апаи Шарипова С аз рӯзи 1 марти соли 2022 то рӯзи 31 марти соли 2022 даромад гирифтааст 943 сомон. Бинед, ана ҳамин хел имзо кардӣ. Бо ҳастак дӯстони азиз дар инҷа одамое ки масалан ина ман даромади худамро нишон медиҳам. Ғайр аз он ки мо бо ҳамроҳи оилаам кор мекунем, даромади оилаам инҷа дар назар надорам, даромади худам тоқа. Бинед дӯстони азиз, ина Абдуллозода Фирӯз отчёташ 3964 сомон. Ана ҳамин хел даромадо аст. Ва мехоҳам боз хотиррасон кунам ки ин аввалин даромадо нест, ин аввали кор аст. Ва боз инҷа бо даромадое аст ки шумо дар ҳайрат меафтед. Дар як моҳ масалан бинед, Ҳафизов Алишер, ина боло ва бинед чеки налог аст. Аз рӯзи 1 март то рӯзи 31 март даромад ба даст овардаанд 43626 сомон. Дӯстони азиз, мана бинед 43626 сомон. Ва ғайр аз ин бо ҳаст даромадои настаники бузурги мо, апаи Фарангиз, Ҷафар ва Фарангиз, ки бинед чӣ қадар сум ба даст мебиёранд. Масалан Ҷафар ва Фарангиз аз рӯзи 1 март то рӯзи 31 март 88188 сомон дар давоми як моҳ, қариб $9000 танҳо аз ҳисоби ана ҳамин бизнесе ки онҳо карда истоданд. Дар ширкати Фаберлик шумо даромад ба даст мебиёред. Дӯстони азиз, ҳамаш дар дасти худи шумо аст. Муҳим шумо боварӣ қавӣ дошта бошед, шумо ба гапи ҳеҷ кас гӯш накунед. Ман дар ана ҳамин поёни видео рақамҳои WhatsApp-и худамро мегузорам. ҳатман нависед, мо барои шумо ёрдам мекунем то ин ки дар ин бизнес шумо пешравӣ кунеду соҳиби даромади калон шавед. Ин бизнес мехоҳам хотиррасон кунам ки барои тамоми одамо аст, барои духтарон, барои модарон, барои акҳои хонашин, шахсиятҳое ки кор надоред ки кор кунед, метавонед ки нависед. Барои донишҷӯё, чӣ бача бошад, чӣ ё ин ки чӣ духтар, фарқ надорад, метавонед ки нависед. Мактабхоно,
шахсоне ки сину солашон рафтагӣ аст ба нафақа баромадагӣ ҳастанд, тамоми ана ҳамин шахсон новобаста аз сину сол дар ширкати Faberlic шумо метавонед ки фаъолият кунед ва мо тайёр ҳастем ки бо шумо ҳамкорӣ кунем дӯстони азиз ва шуморо дастгирӣ кунем то ин ки дар ин бизнес пешравӣ намоед. барои ҳамин ҳеҷ гоҳ дер нашудааст барои зиндагии мехосатонро сохтан ва ҳеҷ гоҳ дер нашудааст то ин ки дар зиндагӣ як шахси муваффақ бошед. мана дӯстони азиз нависед, ман бовар дорам ки дар ин ширкат ва дар командаи мо агар шумо нияти нек дошта бошед, мақсад гузоред ва то охир ҳаракат кунед, ҳатман муваффақ мешавед. аммо баъзе шахсоне ҳастанд ки онҳо муваффақ намешаванд ва доим баҳона мекобанд. ин шахсонро ман мехоҳам хотиррасон кунам ва қайд кунам ки бисёре аз одамон хеле мегӯянд ки Faberlic дурӯғ аст, Faberlic ин хел аст. бо ин одамо ҳам ман метавонам ки ҳамфикр шавам ва гӯям ки бале шумо дуруст мегӯед. медонед барои чи шумо Faberlicро дурӯғ мегӯед? барои он ки шахсоне ки шуморо ба ин бизнес даъват кардагӣ ҳастанд, онҳо барои шумо нодуруст фаҳмонданд, онҳо барои шумо роҳи бизнесро дуруст нафаҳмонданд, онҳо танҳо фикри худашонро карданд ва онҳо фақат худашон даромад гирифтанд, шумо мондед. барои ҳамин аз ин бизнес дилмонда шудед ва дигар намехоҳед ки пешравӣ кунед. аммо командаи мо ва проекти мо ин хел нест дӯстони азиз. мо барои шумо аввал фикри шуморо мекунем ва роҳи даромад ба даст овардани шуморо мекунем ва мехоҳам барои шумо хотиррасон кунам ки анамин шахсоне ки мегӯянд ки Faberlic дурӯғ аст, онҳо дар фикрашон намегӯянд ва намегӯянд ки наставни ки мо, шахсияте ки моро даъват кардааст, вай барои мо хато фаҳмондааст ва ширкатро номашро сиёҳ мекунанд. ва мехоҳам барои шумо хотиррасон кунам ки Faberlic ин ягона бизнес аст ки дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон қонунӣ фаъолият мекунад ва шумо метавонед ки дар ин бизнес муваффақ шавед ва ман тайёр ҳастам ки бо шумо ҳамкорӣ кунам ва шуморо дастгирӣ кунам то ин ки ба результати олӣ бароед. саломат бошед. дарҳол дар рақамҳое ки шумо дида истодаед дар WhatsApp нависед. мо барои ҳамкорӣ кардан бо шумо тайёр ҳастем. саломату сарбаланд бошед дӯстони азиз.